ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо якчанд ахборотҳои нав ба шумо пешниҳод мекунем ва баъдан саволҳое ки ба мо равон кардагӣ будем саволҳоятонро мехонем ва ҷавоб мегардонем. Бо диққат то охири навора тамошо кунем. Нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд, ба шумо доруи Алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Дастафка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. Аввалин ахбороти мо оиди суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оиди бозкушоии парвозҳо аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон. Айни ҳол нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз омодагии мамлакат барои бозкушоии парвозҳо бо кишварҳои хориҷ эълон кард. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон имрӯз зимни як ҷаласа ироаи паёми худ ба парлумони кишвар изҳор дошт, ки Тоҷикистон ба зудӣ парвозҳоро бо дигар кишварҳо барқарор мекунад. Дар баробари ҷаласа президенти ҷумҳурии Тоҷикистон санаи дақиқи бозкушоии марзҳоро нагуфт. Ёдрас мешавем, ки раиси ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 26 январ аз пирӯзии Тоҷикистон барои беморӣ эълон кард. яъне ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи санаи 26 санаи ана ҳамин рӯза баҳри пирӯз шудан ба беморӣ барои шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон эълон намуд ва дар идомаи ҷаласа оиди бозкушоии парвозҳо суханронӣ кард, вале мутаассифона санаи дақиқи кушода кардани марзҳоро бо дигар мамлакатҳои хориҷӣ нагуфт ва умедвор ҳастем, ки рӯзҳои наздик санаи дақиқ пешниҳод мешавад ва мо низ видео мекунем ба шумо хотиррасон мегардонем. Ахбороти дуюми мо оиди авиатсияи гражданӣ, яъне ки дар соли 2020 чӣ қадар зарар дидан, ҳозир ба шумо мегем, бо диққат гӯш кунед. Созмони байналмилалии авиатсияи гражданӣ хабар дод, ки шумораи мусофирони ҳавоӣ дар дохили кишварҳо соли 2020 ҳудуди 50% ва дар масирҳои байналмилалӣ 74% коҳиш ёфтааст. Яъне ки аз сабаби беморӣ дар соли 2020 даромад ба авиатсияи гражданӣ хеле коҳиш ёфт, яъне ки кам шудак аз сабабе ки беморӣ дар саросари рӯи дунё фаро гирифтагӣ буд ва рафту омад дар аэропортҳо, дар фурудгоҳҳо кам шудагӣ буд. Ва инчунин қайд карданд, ки дар соли 2020 1.5 миллиард шаҳрвандон ба давлатҳои дигар парвоз карданд, ки солҳои пеш қабл аз 2020 ин баробар буд ба 4.5 миллиард нафар. Ахбороти навбатии мо оиди суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи аз андоз озод кардани деҳқонон ва кишоварзон. Раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми ироаи паёми солона дар назди парлумони кишвар пешниҳод кард, ки кишоварзони тоҷик як сол аз андоз озод шаванд. Ба гуфтаи Эмомалӣ Раҳмон ҳаҷми яксолаи ин навъи андоз 200 миллион сомониро ташкил медиҳад. Зимнан Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ҳангоми ироаи паёми солона дастур дод, ки кодекси андози Тоҷикистон такмил дода шавад. Президент муҳлат дод, ки то моҳи март кодекси нави андоз омода гардад. Вай афзуд, ки дар кодекси нав ба дастгирии соҳибкорон диққати бештар дода шавад. яъне ки кодекси нави андоз тағйир ва иловаҳо ворид карда мешавад ва сабукиҳо барои соҳибкорон бисёртар оварда мешавад. Ин буд суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва боз дар ин суханронӣ инчунин қайд кард, ки кишоварзон ва деҳқонон тӯли як сол аз пардохт кардани пули андоз озод ҳастанд. Бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо ва дар комментарияҳои мо аллакай чандин нафарҳо пурсон шиданд оиди як филме, ки мо гуфтем ба навор гирифта истодаем. Айни ҳол савол доданд, ки филми шумо кай меброяд? Иншааллоҳ рӯзҳои наздик, яъне ки дери дер то рӯзи 5 феврал пешниҳоди шумо карда мешавад. боварӣ дорам, ки ба кирои интизор бидантон меарзад, чунки дар ӯ филме, ки мо ба навор гирифтаистем, чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон
тоҷикистон низ нақшофарӣ кардагӣ ҳастанд ва ӯ филмеро ки мо пешниҳоди шумо мегардонем махсусан гирифта шудагӣ аз лаҳзаҳои ҳаёти одамизод. Як кас савол навистааст: салом бародар, ман як модар ҳастам, духтарчаам ноболиғ дар Москва мехонад. Ман Тоҷикистон омадам, 1 сол шуд. Чӣ хел равам пеши духтарчаам? Справкаи мактабаш дар дастам аст. Ягон маслиҳат диҳед. Дар ҳолате ки агар духтари ноболиғи шумо дар ҳудуди Россия танҳо боша, ба ҳамун ҳуҷҷати мактабаш шумо метавонед ки муроҷиат кунед ба посольствои Федератсияи Россия дар шаҳри Душанбе, ё ин ки ҳамун справкаша гирифта ба аэропорт бирен, ба шумо маслиҳати пурра метиҳанд. Муҳаммад нависад: ассалому алайкум акай Сорбон, агар ҷои кори аниқ дошта бошӣ, метавонӣ биёи Россия? Мутаассифона не. Вақте ки аз ҷониби Россия ба Тоҷикистон аъзои комиссияи махсус меояд, дар ин ҳолат ана ҳамун комиссия худаш интихоб мекуна муҳоҷирои корира ва ба Федератсияи Россия интиқол дода мешаванд. Ҳама нафарони дилхоҳ ба Россия барои кор рафта наметавонанд, чунки агар ин хел мешид, чандин бародарое ки дар Тоҷикистон дармондагиянд аллакай кайҳо мерафтанд. Эмомов Исфандиёр нависад: акай Сорбон, студентҳо кай аз Тоҷикистон ба Россия меоянд? Сеюм курсо, якум курса ё ки сеюм курса, ягонташ маълум нест ки ҳоло кай рейси махсус барои студентҳо мешавад. Амир Файзуллоев нависад: агар корхона виза диҳад, чӣ гуна бояд равем? Ба ман корхонае ҳаст ки ба номам виза медиҳад. Бародари азиз, аллакай мо чандин бор аст ки дар ин мавзӯъҳо суҳбат кардастем. Аз корхона справка равон кардан ё ки виза равон кардан ё дигар чизҳо ё сабаб шуда наметавонанд барои рафтани шумо. Дар ҳоле ки ҳукумат худаш иҷозат дод ва ҳукумат аз ҷониби худаш намояндаҳои худша ҳамон аъзои комиссияро ки равон кард, вай аъзои комиссия рӯйхатеро ки пешниҳодаш мекунанд, аз ҳамон рӯйхат шаҳрвандора интихоб мекуна ва ба Россия мебараншон. Толиб Қурбонов нависад: салом ака, номери ҳамун одаме ки документ тайёр мекуна, ҳамура навис илтимос. Бародари азиз, ман ягон хел одама намешиносам ки вай документ тайёр мекуна ба Россия мебара ё ки дигар. Бунафша нависад: писарамро ба Россия оварданиам барои табобат. Чӣ хел ҳуҷҷатҳо лозим ва ба куҷо муроҷиат кардан лозим аст? Муроҷиат кардан ба беморхонаҳои Россия. Мисол мегирем, яке аз пайвандони шумо дар Россия қарор доранд ва мераванд ягон духтури Россияра муроҷиат мекунанд ки мо дар Тоҷикистон мисол писармон ё ҷиянмон ё хоҳармон ба фалон намуд беморӣ гирифтор ҳастад ва духтури Россия ба шумо ҳуҷҷат метиҳад, справкатон метиҳад ки дар ҳақиқат ана ҳамун шахсият, ҳамин хели ном одам бемор ҳастад ва ман ӯра табобат мекунам. Дар ин ҳолат справкара ба Тоҷикистон равон мекунанд ба номи ҳамун одаме ки вай бояд Россия биравад, дар ҳақиқат бемор боша, агар ба номи вай справкара равон мекунанд ва ӯ бе ягон мушкилӣ билет харида ба Россия меравад. Хуҷаназаров нависад: мехостум ки дар бораи яккаписарӣ маълумот медодед. Дар оила як писар бошад, аскарӣ мебаранд ё ин ки не? Дар оила вақте ки як писар аст, аллакай аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мебошад, намебаранд хизмат. Ҳасан Нуралиев нависад: салом ба ҳамаи халқи Тоҷикистон. Ин тарзи ба кор таъмин кардани ғарибон суолҳои зиёд ба миён меорад. Лекин мақомот метавонад одамоне ки пеш аз беморӣ билет гирифта буданд, аммо рафтан натавониста буданд ва пулҳояшонро бозпас нагирифтанд, онҳоро дар навбати аввал ба Россия фиристонанд. Бародари азиз, ман фикр мекунам ки ин чиз танҳо дар Тоҷикистон дида намешавад. Дар ҳолате ки беморӣ нав авҷ гирифта иста буд ва шахсиятҳое буданд ки билет харидорӣ карда буданд, дар Россия қарор доштанд аз ширкатҳои ҳавопаймоии Россия, мисол Уральский авиалиния ё ки Ютер, дигар ширкатҳое ки аз Тоҷикистон нестанд ва ӯ билет харидагӣ буданд, дар ҳоле ки марзҳо баста шуд ва пули ана ҳамун шахсиятҳоро бозпас нагардониданд, бигем возврат суммошона надоданд. ин чиз дар ҳама ҷо ҳамин хел ба чашм мерасад. Деҳқон Бозор нависад: ман тарафдорам клуб маҳкам шавад, раиси клуб турма шавад. И дар ҳолати нависаи ки мо дирӯз як видео кардем ва гуфтем ки дар яке аз калянбарҳои ҷумҳурии Тоҷикистон муноқиша байни занҳо ба вуҷуд омад. Дар ин ҳолат, бародари азиз, ҳамун шахсиятҳое ки муноқишаро ба вуҷуд овардагиянд, ӯво ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд ва ана ҳамун назоратчиёи калянбарам ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. яъне ки раиси ҳамун клубам даъват мекунанд, ҷаримаш мекунанд. Акрамзода нависад: салом алейкум ака, зинда бошем барои хабарҳои тару тозаатон. Ака ҳамун филмтона жда дорем, кай дариҷа нашрш мекунед? Бародари азиз, мо гуфтем дар аввали видео оиди ҳамин филм гап задем, иншоаллоҳ ки моҳи февралда пешниҳод мекунем.
Акрамҷон нависад: салом алейкум акаи Соробон. Ман гражданини Тоҷикистон, праваи тоҷикиро надорам, аммо праваи российский дорам. Ман метавонам дар Тоҷикистон мошин ҳай кунам. Категорияи Б қатъи пешакӣ, раҳмати калон зинда бошӣ. Албатта метавонӣ ки ба праваи российский дар ҷумҳурии Тоҷикистон мошин ҳай кунӣ. Али нависад: брат, дар бораи россияравӣ гап зан охӣ. Иҷа на як кора, на як бор чо мекунӣ клуба. Бародари азиз, ҳар рӯза хабарҳоро мо кӯшиш кардем ки ба шумо сари вақт пешниҳод кунем. Ҳар чизе ки пешниҳод мешава, мо низ ба шумо пешниҳод мекунем. Гулия нависад: алҳамдулиллоҳ, мо мусалмонем. Мо бояд танқид накунем. Дуо кунем ки Худованди меҳрубон ҳидоятмон кунад. Чем да YouTube партофта халқи мусалмона шарманда кардан. Бале, дуруст қайд карден. Ба ҳамин хотир мо дар навори дирӯзамон аму расмерам ки мондагем рувои ҳамвора маҳкам кардагем, чунки дигар шахсиятҳоирам агар тамошо кунанд надонанд. Вале ҳар чизе ки аз назари қонун ҷавобгарӣ дорам, мо ҳамун чиза дар видео фаҳмондем ки и кирдор гарчанде ки занам ба вуҷуд овардагӣ боша, зан низ дар назди қонун баробари мард ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. яъне ки дар назди қонун ҳама баробар ҳуқуқанд. Ҳабибулло Алимардонов нависад: шумо гуфтед ки шахсоне аз шабакаи YouTube ё ки имо истифода бурда даромади маблағӣ мекунанд, бояд ба давлат налог супоранд. Охир ин шабакаҳои хориҷӣ ҳастанд, ки шаҳрвандон миқдори интернетро харидорӣ мекунанд, яъне шаҳрвандон гуфтани бидаӣ, ё худ механизми юридикии ин масъаларо ба ман бифаҳмонед. Бародари азиз, аввалан ки ман дар ягон видео нагуфтам ки имо бояд ту налог биспорӣ, вале дар ҳақиқат гуфтагӣ ҳастам ки аз Instagram ва YouTube бояд ҳар яки мо ё шахсиятҳое ки истифода мебаранд, даромад доранд, ба давлат налог биспоранд. Ва оиди ин чизе ки ту гуфтаи ки ё чизҳои хориҷӣ ҳастанд ва ба давлат налог меспоранд ин ширкатҳо. Бале, ё чизҳои хориҷӣ ҳастанд, мисол ба давлат налог меспоранд барое ки иҷозатшон бидиҳанд, мисол YouTube дар ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият карданаш. Вале дар иҷа як гапи дигае ки вақте ки он налог супорид, мо дар уҷа кор кардем. Мисол мегирем, ман ҳамин видеоро кардастам, ман аз ҳамин видео даромад мебинам ва аз ин даромадам бояд ман ба давлат андоз биспорам. Дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ ҳастае ки аз ҳар чизе ки шаҳрванд даромад дорад, бояд налоги ӯро биспора. Ман танҳо YouTube, Instagram дар назар надорам. ҳар як чизе ки шумо даромад доред, бояд аз ӯ андоз биспоред. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментарияи ҳамин видео бинависен. видеоҳои нави моро интизор бошед. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.